сархати муҳимтарин хабарҳо. Пулис тоҷиронро ҳушдор дод, ки дар Рамазон нархҳоро боло набаранд, вагарна аз ҳукумати Душанбе хостанд тахриби чойхонаи Роҳат пешгирӣ шавад ва дурахши филми Анура дар ҷашнвораи имсолаи Оскар. дуруд бинандаҳои азиз, барномаи навиди бомдодиро бо хабарҳо аз Тоҷикистону ҷаҳон аз студияи Радиои Озодӣ дар Душанбе тақдим мекунем. Имрӯз 4 март аст. пулиси Душанбе бо пахши як изороти расмӣ аз тоҷирону соҳибкорон хостааст, ки дар моҳи Рамазон нархи молу маҳсулотро дар бозорҳо боло набаранд. ин ниҳод ҳушдор додааст, ки дар акси ҳол нисбати онҳое, ки нархҳоро боло мебаранд, чораҳои таъсиррасони қонунӣ меандешад. ба иттилои раёсати вазорати корҳои дохила дар шаҳри Душанбе, як зумра шаҳрвандони фурсатталабе ҳастанд, ки бо мақсади ба даст овардани манфиати молӣ аз ниёзмандии мардум истифода бурда нархи маҳсулоти хӯрокаро гарон мекунанд. вобаста ба ин, кормандони милитсияи пойтахт дар якҷоягӣ бо дигар сохторҳои ваколатдор бо мақсади назорат ва танзими нархи маҳсулоти ниёзи аввал санҷишҳои мақсаднок ва корҳои фаҳмондадӣ гузаронда истодаанд. вале ин омили номатлуб ҳанӯз ба мушоҳида мерасад, ки боиси нигаронӣст, омадааст дар хабарномаи пулис. дар Тоҷикистон маъмулан дар арафаи иду ҷашнҳо нархи маҳсулот боло меравад. мақомот барои танзими қиматҳо баъзе чораҳоро рӯи даст гирифтаанд, аз ҷумла ташкили ярмаркаҳо, ки ба гуфтаи масъулин дар он ҷо маҳсулот бо арзиши поинтар аз бозор пешбинӣ мешавад. аммо аз сифати моли пешниҳодшуда дар ярмарка на ҳама розиянд. дар пайи оғози тахриби чойхонаи машҳури Роҳат дар маркази Душанбе, садҳо нафар дар як мактуби дастаҷамъӣ аз мақомоти шаҳри Душанбе хостанд, ки аз вайрон кардани ин макон пешгирӣ шавад. дар номаи дастаҷамъӣ, ки дирӯз дар пойгоҳи интернетии Change.org нашр шуд, гурӯҳе аз сокинон гуфтанд, ки Роҳат на танҳо як бино, балки рамзи фарҳанг, таърих ва анъанаҳои мост. посухи ҳукумати Душанбе ба ин дархост феълан маълум нест. чанде аз сокинони атрофи чойхона ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки вайрон кардани ин бино рӯзи 1 март шурӯъ гардид. хабари тахриби бинои чойхонаи Роҳат соли гузашта дар нишасти хабарии Кумитаи сохтмон ва меъмории Тоҷикистон тасдиқ шуда буд. он замон Низом Мирзозода, раиси ин ниҳод, гуфт, бино кӯна шудааст ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ нест, аммо бренди чойхонаи Роҳат нигоҳ дошта шуда, барои он бинои нав сохта мешавад. баҳси вайрон кардан ё мондани чойхонаи Роҳат чанд сол боз идома дорад. мақомон мегӯянд, ин чойхона ба феҳристи ёдгориҳои таърихиву фарҳангии кишвар шомил намешавад. тарафдорони мондани чойхона борҳо гуфтанд, Роҳат ҳамчун макони таърихӣ бояд ҳифз шавад. чойхонаи Роҳат дар соли 1958 сохта шуда, яке аз маконҳои дидании пойтахт ба шумор меравад. Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори тоҷикро, ки ба 10 солу 4 моҳ ҳабс маҳкум шудааст, рӯзи 26 феврал аз Кӯлоб ба Душанбе оварданд. Радиои Озодӣ дар ин бора рӯзи 3 март аз манобеаш хабар гирифт. мақомот нагуфтанд, ки ӯро дар кадом зиндон ҷойгир хоҳанд кард, вале ба иттилои дарёфтӣ феълан дар боздоштгоҳи рақами 1 пойтахт аст. Ширинмо Иброҳимова, хоҳари Аҳмади Иброҳим, дар як тамоси телефонӣ хабари ба Душанбе овардани ӯро тасдиқ кард. ба иттилои ӯ, бародараш ҳангоми интиқол ба Душанбе гуфтааст, ҳанӯз нусхаи ҳукми додгоҳро нагирифт, биноан дар бораи бозбинии он дархост надод. Аҳмади Иброҳим, рӯзноманигори 63-сола ва сардабири нашрияи Пайк, дар моҳи августи соли 2024 дастгир шуд. додгоҳи шаҳри Кӯлоб дар моҳи январ ӯро ба пешниҳоди ришва, тамаҷҷӯҳӣ ва ифротгароӣ гуногор донист. худаш ҳеҷ яке аз ин иттиҳомҳоро напазируфт. созмонҳои байнулмилалӣ, аз ҷумла Кумитаи дифоъ аз хабарнигорон ва гузоришгарони бидуни марз, ҳукмро ноодилона хонда аз мақомоти Тоҷикистон озодии рӯзноманигорро талаб карданд. мақомоти ноҳияи Восе номи дастаи футболи Файзкандро иваз карданд ва умедворанд, ки ин даста дар оянда дар баробари рақибонаш бозиҳои беҳтаре нишон хоҳад дод. Файзканд дар гузашта нокомиҳои пайдарпай доштааст ва маълум нест дигар кардани номи он то куҷо ин дастаро маъруфу машҳур мекунад. ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода дар ин бора гузориш таҳия кардааст. намешиносанд, фақат Восера ба командаи Ҳулбуг мешиносанд. мақомоти ноҳияи Восе номи дастаи футболи Файзкандро ба Рахш иваз карданд. раиси ноҳия Ҷамшед Шарифзода сабаби ин тасмимро ба шинохта набудани номи пешина рабт дод. ба хотири аспи Восея ки баланд парвоз мекунад. ӯ дигар ном монда ман намондум, Хоҷа Муъмин монда ман намондум. гуфтум биёед ҳамин Рахши Восея монем, ки мисолча барои ки командаи Хоҷа Муъминам баъд дар вақти Баличко ҳар гап мегӯянд, дашном метаванд, дигар мумкин ҳама ира ба назар гирифтанд. мо мақомото қати маслиҳат кардем, Рахши Восея ба хотире ки ҳамо мисол ҳамин командаро бақувват кунанд.
файсканд соли 2018 дар ҷамоати рӯдакии ноҳияи восеъ таъсис ёфта пас аз чанд сол ба лигаи олӣ роҳ ёфт. вале пас аз кам шудани сарпарастон ва нокомиҳои пайдарпай даста соли 2023 ба лигаи аввал ва дар мавсими 2024 ба зинаи охири ин лига афтод. ба гуфтаи раиси ноҳия барои ширкати даста дар лигаи дуюм то 400 000 сомонӣ ҷудо хоҳад шуд. Командаи файзкандам вобаста ба ҳамо лигаи дуюмда бозӣ мекунад, чӣ мекунад, мо маблағгузориша 400 000 мешавад, 500 000 мешавад. мо ҳамаи қуввамона командаи футболда сарф мекунем, лекин иёрам хеле бенаво намеонем, дастгирӣ мекунем. ҳоло дар ноҳияи восеъ дастаи нави боғбунёд таъсис ёфтааст, ки дар мавсими нав дар лигаи аввал бозӣ хоҳад кард. бо вуҷуди поён рафтани файзканд, ҳоло рахш то лигаи дуюм мақомоти ноҳия таъкид мекунанд, ки барои рушди футбол талош хоҳанд кард. баъзе соҳибкорҳо омаданд, ки мо командаи боғбунёдро худмон дастгирӣ мекунем, ақаллан 50% дастгирӣ мекунем, соҳибкорам келкананд. хай ира мо бо пайгирӣ мекунем, ҳаракат мекунем, ки мисол командаҳо айбай наравану кор кунанд. айни замон дастаи ҳулбук ҷои файзканди собиқро дар лигаи олӣ гирифтааст. همه چیزی که میخواهند و میخواهید در اینجا هست. تازه‌ترین اخبار، گزارش‌های ویدیویی، شرح حادثه و تحقیقات ژورنالیستی. زمینه رادیو آزادی را نصب کنید و همه این را با انگشت زدن به تلفن هوشمند خود به دست بیارید. дар ҷашнвораи имсолаи оскар филми анора сохтаи коргардони амрикоӣ шон бейкер ҷоизаи филми беҳтаринро гирифт. 97-мин маросими супоридани ҷоизаҳои оскар шоми 2 март дар лос-анҷелеси амрико баргузор шуд. филми анора дар бораи зани ҷавон аз бруклин ва писари сарватманди рус аст. онҳо мехоҳанд бо ҳамдигар издивоҷ кунанд, вале бо мухолифати хонаводаи ҷавон ва ҳамчунин хатарҳои дигар рӯбарӯ мешаванд. эдриен броуди ва майки медисон, ки дар филми анора нақшҳои асосиро бозиданд, ҷоизаҳои беҳтарин бозингари мард ва беҳтарин нақши занро гирифтанд. шон бейкер, ки ин филмро офаридааст, 3 ҷоизаи оскар аз ҷумла барои коргардонӣ ва банду бастро ба даст овард. пас аз анора, ки дар умум 5 ҷоизаи оскар гирифт, филми бруталист бо 3 ҷоиза бештарин ҷоизаҳоро соҳиб шуд. марзбонони покистон ва ҳукумати толибон дар афғонистон шаби 2 ба 3 март дар гузаргоҳи турхам даргир шуданд. як манбаъ дар ҳукумати толибон дар гузаргоҳи турхам ба бахши афғонистонии радиои озодӣ рух додани ин даргириро тасдиқ кард, аммо ҷузъиёти зиёд надод. як мақоми полиси покистон ба радиои машъал бахши покистонии радиои озодӣ гуфт, ки дар ин даргирӣ 3 сарбози онҳо ва як ғайринизомӣ захмӣ шуданд. ин мақоми покистонӣ иддао кардааст, ки ҷанг аз сӯи нерӯҳои марзии толибон оғоз шуд ва афроди толибон постгоҳи бозрасии Аюбро дар Турхам ҳадаф қарор доданд. табибони бемористони Ландикутал дар наздикии марз мегӯянд, ки ҷасад як ронандаи маҳаллӣ, ки дар ҷараёни даргирии ҷонибҳо кушта шуд, ба ин бемористон мунтақил шудааст. ҳанӯз сабаби даргирии ахир миёни нерӯҳои амниятии Покистон ва Толибон дар марзи Турхам маълум нест. аммо музокироти рӯзи якшанбеи дуҷониб дар мавриди бозкушоии гузаргоҳ бенатиҷа поён ёфтааст. бахши як рӯзи таърихро ҳамкорамон Хиромон Бақозода омода кардааст, ки таҳаввулоти муҳимтарини таърихро дар рӯзи 4 март фаро мегирад. 4 марти соли 1940 ба театри русии драмавии шаҳри Душанбе номи шоири маъруфи шӯравӣ Владимир Маяковский дода шуд. Маяковский як рамзи муҳими шеъри сиёсии шӯравӣ буд. Театри ба номи Маяковский соли 1937 эҷод шуда, дар саҳнаи он ҳунарпешаҳои маъруфи Тоҷикистон ва Иттиҳоди шӯравӣ нақш бозиданд. соли 2016 дар чаҳорчӯби Генплан ё нақшаи бозсозии шаҳри Душанбе ва бо вуҷуди интиқодҳои ҷомеа бинои театр тахриб шуд ва ба кормандонаш ваъдаи сохтмони бинои нав доданд. 4 марти соли 1949 овозхони тоҷик Дона Баҳромов таваллуд шудааст. ҳунарпешаи шоистаи Тоҷикистон бо иҷрои таронаҳои мардумӣ, фалаксароӣ ва ҳам мақомхони маъруф буда аз донандагони хуби эҷодиёти классикони тоҷик ба шумор меравад. дар баробари овозхонӣ дар консерваторияи миллии Тоҷикистон ҳам дарс мегуфт ва дар барномаҳои вижаи фарҳангӣ мисли Шоҳномахонӣ ширкат кардааст.
4 марти соли 2018 дар душанбе дар 76 солагӣ нависандаи тоҷик Равшани Ёр Муҳаммад даргузашт. Нависандаи пуркор бо эҷоди асарҳо ҳам барои бачагон ва ҳам дар масоили таърихиву сиёсӣ барои калонсолон маъруф буд. Даргузашти Ёров 3 сол баъди ҳабси писараш Бузургмеҳр Ёров як ҳуқуқшиноси содиқ ба касбаш рух дод. бархе мунаққидон мегӯянд эҷоди нақши Маҳмуди Ғазнавӣ дар охирин асараш киноя аз зулмоти сиёсии давр аст. субҳи имрӯз дар бонкҳои тиҷоратии тоҷикистон 1000 рубли русӣ то 122 сомонӣ арзиш дорад. 100 доллари амрикоӣ бошад ба 1085 сомонӣ баробар аст. хурби расмии Бонки Миллии Тоҷикистон барои имрӯз чунин таъин шудааст. бинандагони азиз, муҳлати ҷудошуда барои барномаи навид ба анҷом расид. хабарҳои аз ин бештарро дар сомонаи радиои озодӣ бо нишони озодӣ.орг ва озодӣ моби пайдо кунед. худо нигаҳдоратон.